салому дуруд бинандагони азиз, ҳамватанони азиз. имрӯз дар ахир ман фурсат пайдо кардам камтар фикру назари худро баён намоям. албатта он ҳодисаи воқеое ки дар Тоҷикистон рӯзҳои охир рӯй дод, ягон нафарро фикр кунам бетаъсир нагузошт. ҳамагон хабар доранд аз шабакаи интернетӣ. Ман оиди ҳамаи масъалаҳое ки чӣ хабарҳои нохуше ки шуд, ҳодисаҳое ки нохуше ки шуд дар куштор, мурофиаи судӣ ва дигар масъалаҳо ҳарф зада наметавонам, чунин фурсат ҳам надорам. баъдан ҳар яктаи ин масъала барномаи алоҳидаи худро мехоҳад. ман имрӯз виҷдони ман толи 4 рӯзи охир хеле азоб медиҳад ки ман бояд ҳарфи дили худро, назари худро баён намоям оиди як ҳодисаи нохуше ки ба сари ҷавонзан, рӯзноманигори тоҷик 31 сола Рухшона Ҳакимова омад. ин нохушае ки ба сари омад, инро рости гап манро бетараф гузошта натавонист. Аслан ба ягон ҳодисаҳои воқеое ки дар Тоҷикистон мешавад ман бетараф истода наметавонам, лекин ин масъала ба ман хеле таъсир кард. ва новобаста аз он ки серкор ҳастам, ман имрӯз фурсат пайдо кардам фикру назари худро баён намоям. хуб, Рухшона Ҳакимоваро ман аслан пештар бо ин нафар шиносоӣ надоштам. ман ин нафарро намешинохтам дар Тоҷикистон, дар берун ҳам шунидагӣ набудам. пас аз он ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди ин нафар маълумотҳо паҳн шуд, пас он ман хабардор шудам ки воқеан дар Тоҷикистон чунин рӯзноманигори зани тоҷик будааст, фаъолият мекардааст ва соҳиби 2 фарзанди ноболиғ ҳаст. якеаш 10 моҳа, баъян аҳамият диҳед. якеаш 10 моҳа ҳасту кӯдаки ширмак, дуюмаш 2 сол аст. шояд инаш ҳам кӯдаки ширмак бошад. ба ин нафар моддаи 305, яъне ки хиёнат ба давлат, ин моддаро татбиқ кардам. хеле ҷинояти вазбин аст. барои кадом гуноҳаш? маълумотҳое ки мо дар шабакаи интернетӣ пайдо мекунем маълумоти пурра нест. мутаассифона он маълумотҳое ки ба мо мерасад, пайдо мекунем, мерасад аз рӯи ҳамон маълумот гуфта метавонем. барои чӣ мо маълумот надорем? зеро тафтишот ҳам мурофиаи судӣ ҳамаш пинҳонӣ мебошад, яъне ки махфӣ гузаронда мешавад. ҳатто мурофиаи судӣ охиронаш ҳам махфӣ буд. паси дарҳои баста дар бинои сезои рақами 1 муассисаи ислоҳотии тафтишоти пешакии рақами 1 рӯзи 5 феврали 2025 мурофиаи судӣ охирон буд ва то он муҳлат Рухшона Ҳакимова дар озодӣ буд. дар озодӣ не, яъне ки дар хонаш буд. рамадан рафтан аз ҷои зист дар ҳамон дар хонаш буд. аз мурофиаи судӣ гарчанде прокурор 17 сол талаб карда бошад ҳам кадом прокурори беинсоф буда сахт, додситон 8 сол аз озодӣ маҳрум мекунад ва аз зали суд ӯро маҳкум мекунад, маҳбасӣ мекунад. яъне ки новобаста аз он ки кӯдакҳои хурд дорад. тасаввур кунед ба худатон ки кӯдаки 9 моҳа, 8 моҳа, 9 моҳа, 10 моҳае ки ширмак ҳаст, шояд пас аз 8 сол бо модари худ вохӯрад. он кӯдакҳо айни ҳичро намефаҳманд, лекин ин хеле таъсирбахш ҳаст. ин хеле ҳукми сангин нисбати ин ҷавонзан ҳаст. барои кадом гуноҳаш? барои маълумотҳое ки пайдо кардагӣ ҳастем, барои ки таҳқиқот бурдааст оиди чин, оиди хитои чин, таҳқиқоти журналистӣ бурдааст. ин ҷиноят ҳисоб мешавад. яъне ки таҳқиқот, яъне ки журналист вазифаи худро иҷро кардааст, таҳқиқот бурдааст. барои ин моддаи 305 татбиқ кардем нисбаташ. виҷдон, инсоф дар шумо мондагӣ аст? ё ин ки ба хотири он ки ӯ бародарзодаи Шокирҷон Ҳакимов мебошад, ки ӯро ҳам
ба 17 сол хато накунам азодозӣ маҳрум кардин. Барои кадом гуноҳаш ин касро ҳам маҳкум кардин? Ба хотири он ки ӯ додарзодааш инро Рухшона Ҳакимиро маҳкум кардин. Виҷдон надорин, инсоф надорин камтар. Ман дар гарчанде ки парвандаи ҷиноиро надонам, хабардор нестам пурра, лекин ман боварии комил дорам ки Рухшона Ҳакимоваро мисли ҳамчун дигар парвандаҳое ки шумо бо мӯҳри махфӣ паси панҷара равон мекунед, ин ҳамчунин ҳаст, ба монанди ҳамон ҳаст. Барои рӯйпӯш кардани парвандаи хоми худ, парвандаи беасоси худ, парвандаи пур аз бӯҳтон, пур аз тӯҳмати худ мӯҳри махфӣ мезанен паси дарҳои панҷара бе иштироки рӯзноманигорон, бе иштироки хишовандони ин нафарон. Адвокат дар ин ҳолат буд, дар дигарош ҳолат ман гуфта наметавонам адвокат буд, ҳимоятгар буд, лекин маҳкамаш кардем. Танҳо ду гӯшвори ин нафарро мерос баровардем ба фарзандонаш. воқеан сангин аст. ман намедонам шумо чӣ ҷавоб медода бошен. он нафароне ки маҳкамаш карден, ҳукмаш бароварден дар назди худованд, дар баъзи ин миллат рӯзе меояд ҷавоб медиҳен. ба ин худи шумо ҷинояткор карда ҳастем, худи шумо ҷиноят содир карда истодаем. ҳатман ҷавоб медиҳен дар ин масъала. акнун муроҷиати ман ба он нафароне ки ба он тоҷикистониёне ки миллати ман, ба он нафароне ки камтар виҷдон доранд, инсоф доранд, муроҷиати ман ба шумо ҳаст. шумо интизори худ ҳастен, ҳар як нафар интизори худ дорен. имрӯз Рухшонаро маҳкам кардан, паси панҷара равон кардан, фардо шуморо мекунанд, пас фардо дигарро мекунанд. ҳар кас навбати худро интизор дорем ки кай маҳкам мекунанд. бо ҳама ҷурм карда метавонанд. Барои онҳо айбдор кардан, яъне ки барои онҳо ин ду кару ду аст. ҳар яктаи моро метавонанд бо ягон гуноҳ, бо ягон ҷурм. лекин он нафароне ки дар ҳақиқат ҷиноят содир кардааст, ҷиноят содир мекунанд, онҳо дар озодӣ ҳастанд. нисбати онҳо қонун таъсир намекунад. қонун фақат нисбати мардуми оддӣ, нисбати нафароне ки дар ҳақиқат ҷиноят содир мекунанд, дар вазифаҳои боло ҳастанд, ҳукумат дар дасташон ҳаст, айни ҳол ба онҳо кодекс нест, қонун таъсир намекунад дар умум. хуб, агар виҷдон дошта бошен, камтар хомӯширо интихоб намекунен, имрӯз дифоъ мекунен аз ҳаққу ҳуқуқи Рухшона. айни ҳол барномаи мо дар бораи Рухшона Ҳакимова ҳаст. ҷавонзани рӯзноманигор ҳаст. ман фикр кунам ки ин нафар тӯли 2-3 сол шояд фаъолиятам накарда бошад, зеро кӯдакҳои хурдсол дорад, ноболиғ, ширмак дорад, фаъолияти журналистӣ ҳам намекард. ин ҷурмро хеле пештар, барои пештар фаъолияти пештараш задаам. ин як бозии ҳукумат аст. ин барои тарсондани ману шумо, ин барои ки мо садо баланд накунем, хомӯш гардем ва ё чӣ коре хоҳанд бояд кунанд, чӣ ҷиноятҳое ки кунанд, мо хомӯш бошем. Барои тарсондан, саркӯб кардани ҳар як нафари мо аст. лекин ҳамаро саркӯб карда наметавонем. муҳтарам ҳукуматдорон, ҳамаро кушта наметавонем. инашро ҳам донем ки шумо ҳам ҷавоб медиҳед. ҳам дар ин дунё ҷавоб медиҳед, ҳам дар он дунё, дар пеши худованд ҳам ҷавоб медиҳед, дар пеши ин миллат ҳам ҷавоб медиҳед. хуб, муроҷиати ман ба суду прокурору муроҷиат кардан, ба ҳукуматдору муроҷиат кардан ки ин ягон фоидае надорад. аслан фоида надорад. ин ба монанди ба гӯши хар ёсин хондан аст. айни ҳол ба Доналд Трамп муроҷиат карданам ин фоида надорад. зеро Доналд Трамп бошад бо проблемаҳои кишвари худ банд аст. ба ягон созмонҳои ҳуқуқӣ берун аз кишвар ба ягон ҷо муроҷиат карданам ин ҳам фоида надорад.
ягона муроҷиати ман ба мардумам, ба мардуми тоҷикистониям, тоҷику тоҷикистониям. ягона муроҷиати ман дар аввал ба президенти кишвари Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ман ба шумо муроҷиат мекунам, аз шумо хоҳиш мекунам, аз шумо талаб мекунам, Рухшона Ҳакимоваро озод намоед. моддаи 78 кодекси ҷиноӣ ба ин нафар бо ин моддаи 35 кодекси ҷиноӣ зада ҳастам таъсир намекунад. бо ин ҷурм наметавонад. лекин азаш шумо мебояд ин корро кардан. ба инро ҳамагон медонанд ки азаш шумо ҳамаш меояд. чӣ тавре ки Парвиз фамилияш аз хотирам баромад, дар ҷаласа буд, хато накунам, 1-2 сол шуд ба ин. чӣ тавре ки Парвизро аз ҳамун зал, аз бино бахшиденаш ба хотири он ки ӯ ҷавон буд, новобаста аз ҷинояте содир кардааст. дар мобайни 1.5 сол соҳиби 3 хона дар гумрук кор карда, соҳиби 3 хона, соҳиби 3 зан ва он маблағҳое ки чиқа маблағҳои бисёре ки берун аз кишвар баровад, ин маълумотро надорем мо. Ин маълумотро шумо дорем, муҳтарам президент. ӯро бахшидем. ҳам суд шуд, ҳам бахшида шуд аз ҳамон зал. акнун ман аз шумо талаб мекунам, ман ҳамчун зан, ҳамчун модар, ҳамчун ҳимояткар, ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон ҳоло аз шумо талаб мекунам ки Рухшонаро ҳам бахшед. барои гуноҳи содир накардааш бубахшед. ба хотири фарзанди ширмаки 10-моҳа доштааш бубахшед. ба хотири фарзанди 2.5 сола доштааш бубахшед ва озодаш намоед. ҳоло ки ин зан ин рӯзнома дар аз таҳти назорати худ гиред. ин зан ин рӯзноманигор ҷиноят содир накардааст. ман ба ин боварӣ надорам ва аксари мардум ҳам боварӣ надоранд ки ӯ ҷиноят содир кардааст. ӯ танҳо таҳқиқоти журналистиро гузарондааст. тамом. ӯ надуздидааст. ӯ заминро нафурӯхтааст. ӯ бо коррупсия машғул набуд ё ин ки ягон вазифаро нафурӯхтааст. танҳо бо вазифаи худ машғул буд. ба хотири он ки шумо муҳтарам президент дар паёме ки гӯш кард, дар паёме ки охири соли 24 буд, оли 1.5 моҳ нашудааст. дар паём ба ман хеле писандам омад вай паём. шумо оиди занҳо, оиди модарҳо, оиди хоҳарҳо умуман ба онҳо мақоми баланд доден. ҳурмату эҳтиром. ҳурмати эҳтироми он занҳоро мақомаш хеле хеле баланд буд. ба ман хеле писанд омад. ташаккур. ба хотири ҳамин 1 моҳ нашуда ин занро аз озодӣ маҳкумаш кардем. оё ин дуруст мегирад барои виҷдони инсон, барои инсоният? ман намедонам бо чӣ гӯям. дуруст мебояд? ҳаргиз на. ҳар нафаре ки камтар виҷдон дорад, камтар адолат дорад, ба ин масъала чашм пӯшида наметавонад, хомӯш истода наметавонад. инчун ман ҳам хомӯш истода натавонистам. ман пас аз ҳодисае ки он наворе ки ман тамошо кардам, аз радиои озодӣ тамошо кардам, фарзандони кӯдакои он нафарро ки дидам, ростӣ ман хобам набурд. ман ором истода натавонистам. ашки ин нафарон манзарат ба эҳсосот воқеан беашк тамошо карда намешавад. ин наворо одаме ки виҷдон дорад камтар беашк, хо мард бошад, хо зан бошад, дар ин масъала ором истода наметавонад. ба ҳамат ин хеле таъсирбахш аст. ман медонам дар зиндонҳои Башар Асад бисёр нафаронро чӣ карда, лекин пас аз он ки сарнагун шуд, озод шуданд. инро ҳам хабар. он ваҳшиёнатҳо, он шиканҷае ки дар он ҷо буд, ман боварӣ дорам ки дар зиндонҳои мо ҳамчунин ҳаст. шояд аз ӯ бадтар бошад ҳам. мо маълумоти пурра надорем оиди ин масъала. лекин ҳамаи инро шумо метавонед ислоҳ намоед. ҳоло ҳам сари вақт аст. ҳоло ҳам вақт дорем ки ислоҳ намоед. ҳамаи ин ноадолатиҳоро метавонед шумо фақат нуқтамо гузоред. чӣ дар зиндон бошад, чӣ дар берун бошад.
چی زن باشد چی مرد باشد. من اوید اون زنهایی که واقعا جنایت صادر کردگی هستند. منظوری من در اون نیست. من اوید اون زنها حرف نمیزنم. اون زنها، اون مردها، اون نفرانی که اون من جنایت صادر کردگی هستند، اونها میتوانند جزای خود رو گیرند. باید جزای خود رو گیرند. باید. لیکن در این مسئله، در بعضی مسئله، بسیار مسئله هست که واقعا تحقیقات رو طلب میکند. در این مسئله خاموش نمیتونیم. در این مسئله من طلب میکنم. باوری دارم، امید دارم که پیام من به شما رفته میرسد. نه تنها به شما، به هموطنان من میرسد، به اون نفرانی که وجدان دارن میرسد و خاموشی رو انتخاب نمیکند. باری دیگر میگویم یگانه نفری که شما میتوانین در این مسئله رو جدی گیرین و روحشانه حکیم رو آزاد نمایین، شما میتوانین. چون در شدگی بود، در خاطرم هست ظرفا آزاد شدگی بود. ظرفا در حزب نهضت از خاطرم برآمد فامیلش. فامیلش از خاطرم برآمد، راستی آزاد شدگی بود. او وکیل نهضت بود. باوری دارم روحشانه هم آزاد می شود. امید دارم. باوری ندارم، لیکن امید دارم که میشنوین و آزاد میکنین. متاسفانه حیف این ملت من، حیف این که اون نفرانی که واقعا از ناموس گپ میزنن، متاسفانه خود ناموس ندارن. اون نفرانی که از وجدان گپ میزنن، متاسفانه خود وجدان ندارن. اون نفرانی که از امام گپ میزنن، شب روز در مسجدها از امام گپ میزنن، لیکن خود اکثریت به امام هستند. اگر همه این می بود، وجدان دار، ناموس دار، امام دار در خود می بود، امروز خاموشی رو انتخاب نمی کردم. خب بینندگان عزیز، امیدوارم شما حرف من رو میشنوین. با شما کمتر باشد هم تاثیر میکند. خاموشی رو انتخاب نمیکنین. کسی وجدان دارد، کم 1 دقیقه یا 2 دقیقه شاید فلش موب کند. امیدوار هستم. با پدر و مادر خویشاوندان روحشانه حکیم‌آور، اینها خیلی مشکل است، خیلی وزبین است. با شما صبر و جمیل خواهانم. خداوند با شما صبر دهد. امیدوارم روزی میرسد جنایتکار اصلی جزا میگیرد و دختر یگانه باشد، نمیدونم، دختر شما که گناه ندارد آزاد می شود. چه طوری باشد نباشد، من همراه شما هستم. من با شما همدرد هستم. امروز من هم وجدانم من را هم آزاد می دهد. برای این متاسفانه دور هستم و از دست من عین حال تنها مراجعت کردن است. تنها مراجعت کرده می توانم تمام به هموطنانم، به پرزیدنت، به حکومتداران گفتم اصلا چی ندارد، فایده ندارد، زیرا اکثریت اونها از وجدان دور هستند. خب هموطنان عزیز، شما رو به پروردگار می سپارم. زنده و سلامت باشید. بی‌طرف نباشید در این مسئله. بی‌طرف نباشید. روزنامه نگاران ببخشید، نوبت خود رو انتظار نشوید. صدا بلند کنید. در پناه خداوند باشید. منندارم از هر یکی که صدا بلند میکند. اوید این مسئله بی‌طرف نیست. خداحافظ.